Ҷон дар тани марди беадаб ларзонай, сад ҷон бидиҳем адаб харем арзонай. Ай беадабӣ касе ба мақсад нараса, зеро ки адаб тоҷи сари мардонай. Пӯям айдуна кушод кунен, охи ба худои ҳофизо хубанд мехунам, мара худо ҳофиз куна ягум шеър намехунам. То ин ки тифл хонаду соҳибҳунар шавад, устоди меҳрубони ӯ хуни ҷигар шавад. Лаънати касе ки пас аз хатми мактаб аз меҳнати устоди худ бехабар. Э, шумо устод дорен, надорен? Қафо бесен, қафо бесен, ба суханома гап мезанам. Салом алейкум, дӯстони гиромии, меҳмонони олиқадр, хуш омадед ба хушбахтии мана Манучерҷон. Биёед, аз номи шумо ва шахсан аз номи худам, аз номи аҳлу оилаи акай Маҳмуд ба ҳамин ҳофизони хушилҳом, ки базми хонаободии моро обод мегиранд, мана Самандарҷон, Ҷумъахонҷон, Самандарҷон Аминӣ, ту фарзанди ин заминӣ, санъат чӣ қадар нигин аст, ту аз ҳамон нигинӣ. Гул бипошад дар сари роҳи шумо, ғам наёбад ҳеҷ гоҳ ба даргоҳи шумо. Дар талоши гирдбори сарди зиндагӣ ханда бошад доимо дар лабони ҳамчун моҳи шумо. Падару модари домоди азиз ба назди балангӯ наздик шаванд. Аё модар, ҳамеша зинда бошӣ, ҳамеша бо лаби пурханда бошӣ. Агар бинӣ ки умрат кам бимона, бигир аз умри мо то зинда бошӣ. Манучерҷон, хоҳӣ ки худо аз ту хушнуд шава, сармояи умри ту ҳам аз суд шава, дар банди ризои падару модар бош, то ҷумла гуноҳат, бачаҷон, буд шава. Модари гуларӯси нозанин дар ҳамин ҷо ҳузур дошта бошад, марҳамат, ба назди балангӯ наздик шавад. Варзоб чӣ мақоми арҷуманде дора, Варзоб чӣ мақоми арҷуманде дора, зебо санамои дилписанде дора. Дар пасти Фархор ханда назан беҳуда, Манучери далери сарбаланде дора. Модар, модар, ба ҳавас бачама тӯй кунам, монам бари тахт ранги гул бӯш кунам. Рӯзи интизорбудаи модар имрӯз фаро расид. Ҳама ҷону ҷонон дар ин хонадон, ҳама файзи эҳсон дар ин хонадон, ба табрики тӯи шумо омадем ҳама аз дилу ҷон бар ин хонадон. Манучерҷон, 10 бор бигуфтамад, ки нӯҳ ёр нагӣ, ай ҳашт бигзар, домани ҳафт ёр нагӣ. Андар шашу панҷу чору сеш нест вафо, душам бигзор, домани як ёр бигӣ. Баъд блогерҳо бисёран шӯхӣ мекунанд: о Манучерҷон, язана безанай, дузана соҳибзанай, қанча зана, сезана, ҳаракат барои чорзана. Ё ҳамаш як ҳазли шӯхиянд. Касе ки як зан дора, ҳолаш сабукай ҷура, касе ки ду зан дора, мирғи лапакай ҷура, ҷои хобаш болои бом, болои тапакай ҷура, авқоти шӯрбои хунук, ҷогаш тунукай ҷура. Агар ақлат бираса, додар, ба як зан бизӣ, агар ақлат бираса, додар, ба як зан бигӣ. Хушбахт касе ки зан як бор гирифт, хушбахт касе ки зан як бор гирифт, шоиста марде зана вафодор гирифт. Номард марде ки шукри фарзандош накард, бадбахт ӯ марде ки зан ба такрор гирифт. Лаънати касе, лаънати касе хиёнати ёр куна, ба ёри худаш ситами бисёр куна, рӯзе бишава гузашташа ёд куна, садбор мардак бигаву фарёд куна. Духтаракҳои хушрӯ, яду шеър барои шумо мегунам. Духтаракҳо, хушрӯ кунен, духтаракҳо, хушрӯ кунен, бизанен духира, бу кунен. Вақте 30 000 сомон омад, дани маменда шу кунен. Духтаракҳо, бесум шу накунен, худтуна таънасори хонаи шу накунен. Э, духтаракҳо, падарои шумо, бародарои шумо дар куҷоанд? Дар Федератсияи Россия чӣ кор мекунанд? Муҳоҷир кор мекунанд, ки бирем фарзандои падармона ба ор, ба номус шу бутем. Духтаракҳои ҳозир мо номусошон нест. Биёен, номусҳоро ба даст бигирем, духтаракҳо, илтимос. Шаъну шараф доимо. Имшаб ду ситора ҳам қирон, ай дӯстон, имшаб ду баҳор бехазон, ай дӯстон, имшаб ду ниҳоли боғ пайванд шавад, фардо нигаред гулфишон, ай дӯстон. Бари ба баранд имшаб, дар тахти заранд имшаб, занед қарсак, э дӯстон, аз якдигаранд имшаб. Ранҷи гула булбул кашиду барги гула бод бурд, заҳмата модар кашиду лаҳзата домод бурд. Сухан гуфтам, сухан санҷида гуфтам, сухан дар зери лаб хандида гуфтам. Сухани марди хирад мардат куна, сухани як нохалаф сардат куна. Не тиллову не нуқраву не зар хоҳам, не моли ҷаҳон ба ҷон баробар хоҳам. Болои сари тамоми тифлони ҷаҳон пояндаву ҷовидона модар хоҳам. Як қарсак барои модар, касе қарсак назана, сарша шупуш бизана. Суханома гӯш кунен, хидма фаромӯш кунен. Дар қади алифи навниҳоли ҷоном, дар рӯи сафеди беғубори ҷоном, ту гардана каҷ кардӣ барои очат, дар гардиши чашмои хуморат ҷоном.